Руд амҷиёрони азиз, на имрӯз мода яке ай аъзоамонай патсиенте ки пеш мода тобат карда буд, баъд аъзо шид. Ному фамилиятон? Шамсидинова Фотима. Инаи касо ай ҳамадонӣ ҳастанд. Вақте ки назди мо тобат омада буданд, соли 2019 буд. Вазъияташ беҳад безеб буд. Чандин ҷо хай тобат мерава, ҳам вазн калонай, ҳам эмертекни қиндайда дар и вазн. Ба назди мо омаданд, ба насилка оварданаш, ҷимида наметонист. Хай худованд моро насиб кардае ки мо сабаб шудем ҳамин каса тобат гирифтанд. Ай мо соз шидан рафтанд, шукр баъди созшавӣ аъзо шиданд. аъзои корхонаи мо ҳастанд то имрӯз. Хоҳан ина меоянд дар душанбе тобат мегиранд. Ина имрӯз хест аст. Ина 2-3 рӯз шид ки санатория омадай ваҳдат. Ина дар санатория тобат гирифтестай. Хай чӣ хеле тобатотон? Соли 2019 тамоми ҷоро бурданам, шифо наёфтам. Омадам ҳами акай Бахтиёр шифо ёфтам. Хай табобатҳоро кардем дар уҷа оилавӣ. Ҳама каса келиноро овардам, навасаҳоро овардам, табобат кардем, шифо ёфтем. Инабо аюҷа инабо хестам, ин корхона омадам, аъзо шидам. ма ба акай Бахтиёр ҳазор раҳмат мегӯм. Ҳамамон соз шидем, инами корхонада ина табобат гирифта рафтаисам. Ягум сум истифода хидам битаметам натам, раҳмат гуфта табобат гирифта рафтаисем. Ина санатория омаден, чӣ хеле шарти шорит шуда иҷа? Чӣ хеле вазъиятош? 100% санаторияна 3 бор овавқот, ҳама масад, свет, банка, ҳама миюнта мевардоранд, ҳама 100%. мо ягум гандагӣ надидем. Инами ҷа омада одиқ ка рафтаисем. Саломат бошед. ҳазор раҳмат. мо соли 2022 ами ай соли 2017 баъд корхонаона зиёд кардан гирифтем, шогирдо гирифтем, шогирдои батақво, падардор гуфта дар бармон шогирд гирифтем, тарбия кардему. Баъд корхона сохтем, якта хуҷанда сохтем, бо ина душанбеда сохтем, қирғанда сохтем, данғарада, ёвонда сохтем, восода сохтем, ина ваҳдатда сохтем. Бо чандин минтақаҳои дигада орзуомон буд, ниятҳомон буд ки бисозем. Баъд дидам ки хай як ай даромадам, як шохама оиле ки коргарома медодам, як шохаша суми света дигарора медодам, як шохаи гаша хай прочи расходо доштем медодем, як шохаи дига арендора медодем. Хай бо як шохаи дигаш зиндагимона мебурд. Бо дидем хай шогирдомон қача хушрӯ кор кардестем, шогирдои бисёр батақво доштем, якҷоя будем ҳама. Хай дидем ки даромадмон камта зиёдтарай, ҳамин як шохаи даромадмона ма фикр кардам, гуфтам ки амира биё барои халқи камбағал ҷамъ кунам. Баъд аъзоамон бисёр шида буд, аъзои корхона бисёр шида буд. Баъд аъзода эълон кардам ки хай намоя шохаи даромадмона барои камбағалои аъзои корхонамон. Кадомед ки агар ягон чи ихтироъкорӣ мехоҳем кардан, ё ки бизнес кардан мехоҳем, ё ки ягон зиндагитонда қиндӣ ҳай, марҳамат кунед, мо аями шохамон шумода, аями даромади шохамон шумода метием, бирен як зиндагитона камтона буд кунем. Хай коромон беҳад хуб рафтеста буд. Мо аъзомон бисёр омаданд. Апамам яке ҳамон аъзое буд ки дар навбат истод, меомаданд. Чанд бор ёрдам гирифтем? 2 бор ёрдам гирифтем, вале бо давчрат иншоалло ба амри худо бо ҳами хадат боше бо корон 100%. Худо хоҳад ҳамаш бо мешава. 2 бор дар очрат буданд, ҳам барои туйш ёрдам гирифта буд, ҳам барои қарзош ёрдам гирифта буд. Мо ҳамин шохаро сохтем барои ҳамон одамое ки касе дастшон намераса. Баъд бо чандин соҳибкор буд, ҳамҷада бози вазъиятошон банкрот шуда буданд. Баъд вайро дастгирӣ кардем. 3 мо 4 мо бо ҳам сума мегардондана, ҳам болоӣ мегуфтанд ки ини сума агар 100 сум меёфт, мегуфт ки ини 10 сумаш барои ҳамон фонди шумо, ки фонда сум зиёд шава, бо дига аъзора ёрдам кунед. ҳамин ният хати ки мо халқи тоҷиқа гуфтем ёрдам кунем, дастгирӣ кунем, якдигар фаҳмӣ шава, ҳамин як фоида бираса халқда. ҳамин фонд пага зиёд мешава, тамом мумкин ки тоҷикистонда бираса, мумкин ки хеле ёрдам шава халқда. ба ҳамин ният ҳамин фонда ташкил кардем. оста гуфтем ҳамира дар чорчӯбаи қонун медурорем соли 2023. хай охирои соли 2022 ма бемор шидам, яке коромон чапа шид, чапагардон шидем, ҳама коро барҳам хӯрд.
7 моҳ бемор будам, депрессияда будам, зиқи бад будам, шикастаи бад будам. хай баъд бо оста хестем, бо кор да буромадем, оста ина вастанавӣ чидестем. ина ҳар беморое ки назди мо меоянд, ами худохоҳа ма бемор ами тамагракша бинам, гарантияш қати тобатиш мекунам. ами бинам ки намешава, мегӯм ки намешава. ай аввал ҳами хеле кор мекардам. кадоми патсиентере ки медидам ки тобат намешава, сумша намегирифтам. ё ки агар ягон суме спориданд, кор мекардам, мебинам намешава, мегӯм сумакта биги як ҷойга бира ки тада заруртарай, бара як ҷойгада тобат ка. мисол дар фреби халқ набудам. ана фонмон хушур рафтеста буд, ҳами идеямон бисёр хушур рафтеста буд, бисёр сум ҷамъ шидеста буд. дар фонд ҳам фоидаи хидма мегирифтам, медодам халқда, да мамо одамои камбағалда. баъди ами бемор шиданмон 6-7 моҳ ки бемор шидам, ҳам хел шикаст хӯрдем. яки соли охирои соли 2022 яки вазъиятамон безеб шид. хай ай кор мондем, ҳам хел бози оста вастанавӣ шидем. ана коромона мо 100% мекунем. баъд дар байн ҳами хел аъзо мисли модармона бо чанд аъзоига омада буданд ки доктор ҳамун шохаи даромадта ҳастае ки мо биёем бо дастгирӣ мумкинӣ мо ягон зиндагимона пеш барем, хай бо ягон бизнеста бигзарем. бози баъди ҳамун шикастагимон ман ҳоли уқа қуввате надорам, не ки ҳаракат кардестам. худо хоҳа бо мо бо пеш мерем, ҳоли бо коромон нағз мешава, аъзомона бо ҷамъ мекунем, ҳамун шохара мо вастанавид мекунем. бо пеш мерем, бо дастгирии халқ мешем. ами ҳар як камбағале ки дар Тоҷикистон ҳастае ки аъзои мо мешаванд, дастгириш мекунем. марҳамат ин агар касе ки мода бовар надоре, биёна тобатуна бигирен, ҳами томография кунем, биёен, ман 100% шуморо мегӯм ки соз мешава ё намешава. ҳавои ман ҳеҷ вақт кор накардам. ҳами грижое ки гардан беҳад опасниай, ягона приёме ки ман худам дамондам, ҳамира ягона приёмай ки ҳеҷ кара ман ёд надодам ҳозирашда. беҳад приёми вазбинай, беҳад гардан вазбинай, ҳам хе опасниай. чандин ҷо бирен, ҳами гардана соз карда наметонам. мумкин 15-20% бикунан, дига наметонам. ҳами тарақ парақат мекунад, ҷовод мета. чиликошон ҳиссиёт надора ки ҳиссиётошон қати ҳамун устуғона рост кунанд. хай худо хоҳона апай Фотимаҷон, мо кор мекунем, ҳаракат мекунем, барои халқимона кадесем, барои меҳнати худмона. ҳами фонмона мо ҳаракат мекунем ки бо айсар бикунем, ҳами аъзора бо дастгирӣ кунем, бо пеш бирем. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. خدا کارخونه‌تا ایده بلند کنه پروردگار، کسلیات شفا بده، گردن تا بلند کنه، چشم دشمن تا کور کنه، خار دنیا و قیامت این اپام اعظم که هست، ما رضای مکان، ما رضای ما فرام تو نه فرام جمعیان خواب میرم. امر گفتنی اپام که اعظم که هست فورش نداشتم میبینم. اینا سناتوری اومده سوم نمیتا بفورش میتا نه فورش نمیتونه دام گرفتار داشته اوش شوی نمی کسی اعضای ما دستگیریش میکنم. کسی اعضای سلامت باشه.